дар вилояти Суғд давоми мавсими таътили тобистона беш аз 3000 нафар ба истироҳату фароғат дар урдугоҳҳову истироҳатгоҳҳои тобистона фаро гирифта шуданд. Ин рақамро мутахассисони иттифоқҳои касабии вилояти Суғд ба зиёд шудани талаботи ҷавонони наврасон ба истироҳат вобаста менамоянд. Аммо шумораи лагерҳо ки дар ин мавсим дари худро боз карданд нисбат ба мавсими гузашта кам шудааст, зеро аз 17 адад лагери мавҷудаи вилоят танҳо 9 адади он фаъолият мекунаду халос. баъзиҳошон аз сабаби ки он ки сал сарди ҳаво вай ки буд аз 1 июл сар мекунанд кора. бинобар ҳамин ҳозир 9 та фаъолият буда, зиёда аз 3000 бачаҳо солимгардонӣ шуд. барои солимгардонӣ аввал мо бачаҳои етими бепарастор бисёртар ҷалб карда мешавад. бачаҳое ки фаъолиятшон болоёқат ки дар озмунҳо ишро кардан ба овои назар ба гирифтагӣ. дигараш аз ҳисоби падару модарон рафта имрӯз исроат фиристадам. лагер ё худ урдугоҳҳои шаҳру ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Конибодом, Ҷаббор Расулов ва Деваштич фаъолият мебараду халос. фаъолият накардани 4 адад лагери шаҳри Исфараро ба вазъи минтақавии сарҳадӣ вобаста намуданд, вале лагери Парвози шаҳри Хуҷанд ки дар минтақаи қотмаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир аст, 2 сол инҷониб пурра дари худро маҳкам кардааст. сабаби фаъолият накардани он солҳои пеш ба пандемия вобаста мешуд, аммо имрӯз сабаби фаъолият накардани он маълум нест. баъзе лагерҳое ки дар шаҳрҳои Исфара ҳаст, баъзе баҳо ки фаъолият набурдааст. хеле мумкин бо назар ба гирифта мумкин басти охирон ҳоли мумкин кор мекунанд. шаҳри Исфара бисёртар 4 лагер кор накардааст. ин баъзе баҳои сиёсӣ мехел баъзе баҳо кай кор накардааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шоҳин аз ҷумлаи лагерҳое мебошад ки дар мавсими тобистонаи соли 2022 фаъолияташро пурра ба роҳ мондааст. ин урдугоҳ басти дуюми истироҳатро ба охир мерасонад. то ин дам наздик ба 1500 нафарро ба истироҳат фаро гирифта ба маҳфилҳои гуногун ҷалб кардааст. мутахассисони урдугоҳ мегӯянд ки нисбат ба мавсими гузашта шумораи маҳфилҳо 3 адад зиёд карда шуд ки онро вобаста ба талаботи истироҳаткунандагон бештар карданд. аз 9 июл бо басти сеюм сар мешавад. дар ин муддат аллакай мо зиёда аз 1000 та хонандагон ва талабагонро истироҳат кунонда ба хонаҳошон гусел кардем. басти 150 та бепарастону ва маъюбону аз оилаҳои камбизоат буданд. худи ҳозир 20 нафар аз хонаи етимони шаҳри Исфара омада дамгирифта истоданд ва басти 3 ҳам бо бачаҳои камбизоата ба нақша гирифтагӣ зиёда аз 40 нафар ва басти 4 бо нақша гирифта истодаем. урдугоҳи Шоҳин дар мавсими тобистона ҳамасола беш аз 2000 нафарро ба истироҳат фаро мегирад. имсол низ нақша чунин боқӣ мемонад. байни истироҳаткунандагон на танҳо хонандагони фаъолу иштирокчиёни олимпиадаву озмунҳо, инчунин истироҳаткунандагон аз оилаҳои камбизоат, шахсони имконияташон маҳдуд ва инчунин варзишгарон ҷалб хоҳанд шуд. мо ба бассейн мерем, хеле кружокҳои мӯл дорем. бассейн, футбол, волейбол ва ғайра. баъд мо шаб дар бегоҳ мо чорабинии шабона дорем. дар он ҷо мо рақсу бозӣ мекунем. одамо аз ҳар минтақаи Тоҷикистон меоянд ва ман бо онҳо дӯст пайдо кардам. дар вилояти Суғд аз рӯи нақша дар мавсими тобистона беш аз 60,000 нафар ба истироҳат фаро гирифта мешаванд. арзиши роҳхат ба як нафар аз 600 сомонӣ оғоз гардида то ба 1200 сомониро ташкил медиҳад. ин арзишро идораи махсус тасдиқ кардааст. оё имрӯз волидон метавонанд ба ҳар фарзанди худ ки дар таътили тобистона қарор дорад бо арзиши ба ҳисоби миёна то 1000 сомонӣ барои 12 рӯз роҳхат бигиранд. ин мавзӯи дигари таҳлилӣ аст ки дар гузоришҳои минбаъда инъикос хоҳем кард. зурши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.